Здравствуйте! В эфире канал «Адвокат» Муаззама Кадырова. Программа «Комментарии к закону». Вы можете задавать свои вопросы в прямом эфире или написать в Facebook или Telegram. Внимание! Тишина! Прямой эфир. Начали. Салом алейкум ҳамватанони азиз, бинандаҳои канали ман. Бо умеди сеҳату саломатии шумо имрӯз ман барномаи навбатии худро оғоз мекунам. Барномаи ман ба фикрам ба ҳамагон маълум шуд, касе ки пайгирӣ мекунанд ва тамошо карда истоданд ё ин ки баъдан тамошо мекунанд дар бораи қабули қонуни нав. Қонуни нави оиди тарбияи ватандӯстони шаҳрвандони Тоҷикистон мебошад. Ва ман мехостам, чун ҳар вақта зеро барномаи канали ман ин ҳуқуқӣ аст, дар доираи қонун камтар фикру назарҳои худро баён намоям ва дар баъзе моддаҳои Конститутсияро ба шумо равшан кунам, зеро он қонуне ки мехоҳанд қабул намоянд маҳз дар ҳамин моддаҳои Конститутсия пешбинӣ карда шудааст. Ва оё зарурати қабули ин қонун дар Тоҷикистон ҳаст ё нест? Баъдан фикру назарҳои шуморо кӯтоҳ агар ки вориди барнома шудем мегирем, 1-2 дақиқи 3 дақиқи шояд ки вақт ҷудо кунем ва дар доираи ҳамин мавзӯъ шояд суҳбат кунем, агар зарур шуморам. Дар аввал дар доираи қонун ҳарф мезанем ва баъдан дар баъзе муаммоҳо, мушкилиҳое ки дар Тоҷикистон ҳаст низ гуфта мегузарем. Инро ман бояд ҳатман гӯям. Хуб дӯстон, охири моҳи декабри соли ҷорӣ, соли гузашта 2022, яъне ки аз тарафи Рустами Эмомалӣ, шаҳрдори шаҳри Душанбе ва раиси Маҷлиси Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон қонуни тарбияи ватандӯстӣ пешниҳод карда шуда буд ва аз тарафи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон имзо ҳам карда шуда ки буд. Яъне чӣ зарурият буд барои ин? Биёед камтар дар доираи қонун, дар доираи Конститутсия ҳарф занем. Баъзе моддаҳоро ман инҷо гирифтам, пайдо кардам ва мехоҳам дар ҳамин барнома ба шумо равшанӣ дозам. Биёед назар мекунем ба моддаи 42 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон чӣ гуфта шудааст дар ин модда. Дар Тоҷикистон ҳар шахс вазифадор аст ки Конститутсия ва қонунҳои Ҷумҳурии Тоҷикистонро риоя кунад. ҳуқуқ, озодии, шаъну шарафи дигаронро эҳтиром намояд. Надонистани қонун ин яъне ки ҷавобгариро истеҳсол намекунад. Дар худи ҳамин модда аллакай гуфта шуда истодааст ки яъне эҳтиром намудани шаъну шарафи ҳамдигар. Ин яке аз принсипҳои ватандӯстӣ мебошад. Қонунро риоя кардан, ҳуқуқи озодӣ доштан ва ғайра ин принсипи ватандӯстӣ мебошад. Патриотизм чихел ки мегӯяд бояд риоя карда шавад. Моддаи 43 бошад. Моддаи 43 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳифзи ватан, ҳимоя манфиати давлат, таҳкими истиқлолияти амният ва иқтидори мурофиаҳои он вазифаҳои муқаддаси ҳар як шаҳрванд мебошад. Назар кунед, дар ҳамин моддаи 43 Конститутсия ҳам низ гуфта шудааст ҳифзи ватан ин худ аз рӯи ватандӯстӣ мебошад. Дуруст? Дар ҳамин якум чиз гуфта шудааст. ҳимояи манфиати давлат. ҳимояи манфиати давлат ин низ аз ҳисси ватандӯстӣ мебошад. Нафаре ки ватанашро дӯст медорад, албатта ки ӯ ҳам ватанро ҳифз мекунад, ҳам ватанаш ҳимояи манфиатҳои давлати худро низ ҳифз мекунад. Баъдан ин вазифаи ҳар як вазифаи муқаддисоти шаҳрванд гуфта шудааст. Яъне ин модда низ маҳз барои ҳисси ватандӯстӣ мебошад. Моддаҳо хеле бисёр аст дар Конститутсия. Худи Конститутсия агарро гирем,
ба фикри ман ягон зарурати қабули ҳамин моддае ки пешниҳод карда шудааст нест дар ин ҷо. Агар ба хотири он ки барои пешбинӣ намудани ҷазо чӣ хел ҷазо пешбинӣ карда мешавад, ба ман маълум нест ва фикр кунам ки ба дигарон низ ҳоло маълум нест, зеро оли нашр нашудааст. Хуб, биёед ба моддаи 44 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон назар мекунем. ҳифзи табиат, ёдгориҳои таърихӣ, фарҳангӣ вазифаи ин ҳар як шахс аст. Дар ин модда низ ватандӯстӣ ва тарбияи ватандӯстӣ дида мешавад. ба моддаи 40 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон назар мекунем. ҳар шахс ҳуқуқ дорад озодона, инам моддаи яке аз моддаҳои зарури, ҳар шахс ҳуқуқ дорад озодона дар ҳаёти фарҳангии ҷомеа, эҷодӣ бадеӣ, илмӣ ва техникӣ ширкат варзад, аз дастовардҳои он истифода кунад. ин ҷо низ дида мешавад ҳисси ватандӯстӣ ва патриотизм дар ин модда низ дида мешавад. ва моддаи 30 моддаи асосии Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ки мутаассифона ин модда умуман риоя карда намешавад аз тарафи ҳукуматдорон ва бисёр нафарон ҳам маҳз саркӯб карда мешаванд. Аз рӯи моддаи Конститутсия онҳо фикру назари худро баён мекунанд, нашр мекунанд, лекин мутаассифона мо дида истода пайгирӣ кардем ки ин модда албатта ки дар Конститутсия ҳаст, дар коғаз ҳаст, риоя карда намешавад. Хуб, моддаро мегӯем. Моддаи 30 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳар кас озодии сухан дода шудааст. Нашр, ҳуқуқи истифодаи воситаҳои ахборӣ кафолат дода мешавад. Яъне озодии сухан. Дар кадом озодии сухан мо метавонем ҳоло дар ин ҷо ҳарф занем? Озодии сухан, савол ба шумо. Озодии сухан дар Тоҷикистон вуҷуд ҳаст? Мавҷуд ҳаст воқеан ҳам дар он ҷо? ё не? аз рӯе ки ман мушоҳида карда истодам ё аксарият мушоҳида кардагӣ ҳастанд, озодии сухан умуман вуҷуд надорад. Касе озодона сухан мегӯяд, фикри назари худро баён мекунад. Дар Тоҷикистон мутаассифона он нафаронро пайгирӣ мекунанд, аксариятро маҳкам мекунанд, зиндон мекунанд ё ин ки агар толеаш шуд аз ватан берун мешавад. дур намеравем, биёед ба воқеаҳои ҳодисае ки соли гузаштагӣ буд нисбати журналистон. Дар ҳамин соли гузашта 7 нафар журналистро маҳкам карданд. Барои чӣ маҳкам карданд? Онҳоро баён кардани озодии сухан буд. Онҳо маҳз дар доираи ҳамин моддаи 30 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон амал карда буданд. Лекин мутаассифона тақдири Далили Эмомалӣ, Абдуллои Ғурбатӣ, Уфатхонум, Мамадшоева ва дигарон ба ҳама маълум аст. Онҳоро чӣ интизор шуд? ҳар яки нафари онҳо аз 7 солӣ то 10 солӣ ҷазо гирифта маҳрум аз озодӣ карданд. Ва барои чӣ? баъзе нафарон дар ҳақиқатро мегуфтанд, аз камбудӣ ҳарф мезаданд, аз беҳбудӣ низ гап мезаданд, лекин ба онҳо ҳамин моддаи 30 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон татбиқ карда нашуд. Онҳо назар накарданд ба ин модда, умуман назар накарданд. Ба инаш чӣ гуфта метавонем? Пас мо оиди кадом ватандӯстӣ ва тарбияи ватандӯстӣ, патриотизм ин ҷо ҳарф мезанем? Ҳозир ман ба шумо як наворо нишон медиҳам. Навори радиои Озодӣ аст, лекин ман чӣ карда наметавонам. аз телефон нишон медиҳам. барои риоя накарданаш ҷавобгарӣ пешниҳод намуданд, вале ҳоло маълум нест чӣ ҷазо. намояндагони парлумон ва ҳукумат қонунро дар бораи тарбияи ватандӯстии шаҳрвандон барои боло бардоштани эҳсоси худшиносии сокинон муҳим донистанд. мунтақидон таҷрибаи кӯҳна ва бозмонда аз шӯравии собиқ хонданд. як аз сабоб ҳамин аст ки тарбияи ватандӯстии насли навр аст, алахусус ҷавонон дар сатҳи кофӣ нест. Саидҷафар Усмонзода, вакили парлумон ва раҳбари ҳизби демократии Тоҷикистон, яке аз ҳадафҳоро пешгирӣ аз пайвастани ҷавонон ба созмону ҳаракатҳои ифротӣ донист. ҷузъиёти асосиш ҳамин аст ки бояд ки ҳам дар зиндагӣ, ҳам дар кор, дар дохили ҷумҳурӣ ки берун фаъол бошанд, манфиатҳои миллӣ ва давлатии худашонро ҳам муҳофизат кунанд, ҳам барои ин хуб як ҳиссагузор бошанд. Чунки
بیشتری که شما گفتید البته جلب شدن به جنگ اوکراین یعنی دخالت کردن در اونجا. خب رفتن خودی که در سوریه دیگرش از داخل شدن به مذهب و گروه تروریستی اکستریمیستی دیگر. این یعنی ندانستن تاریخ. تربیه وطن دوستی جوانان صلح. خب نظر این نفر رو گوش کردیم. این کس وکیل هستن، سید جعفر عثمانزاده. خب میگن که ندانستن تاریخ، بنابر ندانستن تاریخ جوانان نفرون پیوست میشن به گروه های ممنوع یا اینکه در جنگ اوکراین اشتراک میکنن. ندانستن محض این کس گفته است در ندانستن تاریخ، برای همین ضرور میشمارن که این قانون باید حتما قبول کرده شود، یعنی منفیت میآورد. خب مادامی که شخص پیوست شد به گروه های ممنوع یا اینکه به جنگ سوریه رفت و دیگر جو در کودکس جنایتی پیش بینی کرده شده از جزا و چنین رفتارها، پس چه ضرورت هست که باز با قانون نه قبول کنیم؟ سوال در این باز می آید که چه ضرورت هست مادامی که ما کودکس جنایتی داریم، در کودکس جنایتی همین چیزی که این کس گفته گذاشتن پیش بینی کرده شده است، جزاها خیلی سنگین است برای اینها. چی ضرورت هست؟ اینها میخوان یعنی که غیر از کودکس جنایتی و کانستیتوسیون دیگر که موجود بودن دیگر قانونها باز قانون دیگر جاری کنن، یعنی که جزای دیگر پیش بینی کنن نسبت این نفرون. خب میبینیم اگر که در جنگ برای پیوست نشدن به جنگ اوکراین گفته ایستاده است، به جنگ اوکراین پیوست نشدن، من طرفدار جنگ هیچ وقت نیستم، این نمیشوم. برای چی؟ از طرف روسیه به جنگ اوکراین شهروندای تاجیکستان پیوست شدن. خب صدا بلند نکردم، یعنی که از طرف اوکراین اگر پیوست شدن هم میشون یعنی که حس وطن دوستی ندارن. همین ها سبب شد که گویا که این قانون باید قبول کرده شود. عجایب است خیلی. فکر نظر این وکیل ما بود. حالا اینکه من اینجا باز یک دو ماده دارم میگویم در کدوم وقت قانون ماده 60 رو اینجا اهمیت میده. ماده 60 کانستیتوسیون جمهوری تاجیکستان قانون ها رو مجلس نمایندگان قبول میکند مینماید و مجلس ملی پیشنهاد به مجلس ملی پیشنهاد میآورد با استثنای قانون هایی که درباره بودجت و عفو دخالت دارد، یعنی همین قانون قبول کرده بعدا پیشنهاد. این هم یکی از ماده های ضروری بود. ماده 27 کانستیتوسیون جمهوری تاجیکستان چی گفته شده است؟ شهروندان حقوق دارند در حیات سیاسی و اداره دولتی به واسطه یا با واسطه وکیلان خود اشتراک نمایند. خب بین به همین ماده کمتر میستیم. شهروندان حقوق دارند در حیات سیاسی اشتراک نمایند، میتونن خود اشتراک نمایند در حیات سیاسی و یا اینکه در با واسطه وکیلان خود. خب کدامی از نفران میدونن وکیل خود رو انتخاب و کدام وکیلی که در تاجیکستان هست از نام انتخاب کننده خود مس در همین ماده نظر کدام شما رو گرفته از وکیلان شما اوید قبول همین ماده چون شده کی بود؟ واقعا باور نبوده، چون که اکثر وکیلان خود رو حتی نمیشناسن، دیدگی نیستن. باز اینجا یک به یک توجه میکنه. مدام که پرزیدنت دولت گفته بود که شما حقوقی دخالت کردن به سیاست ندارید، کسی به سیاست دخالت کرد پس پنجره میشود. خب پس چطور در این ماده آمده شده است که هر یک شهروند از همین خوردی حقوق دارد به حیات سیاسی دخالت کردن؟ اینجا مشاهده میکنین که دوینای استاندارد میگن میاری دوگانه است. حالا اینکه وکیلان ما دیگه هستید، من در تاجیکستان استقامت میکردم، وکیل خود رو یکم مراتب دیگه نبودن و او کی است چیکار میکند به همه معلوم است که وکیلان ما که در پارلمانت در دیگه جا هستن یکم رولی جدی نمیپوزند، یکم رولی اساسی نمیپوزند. با اونها چی میکنن همون تصدیق کرده میشود. متاسفانه. ماده 17 کانستیتوسیون جمهوری تاجیکستان چی گفته شده است در این ماده؟ شاید برای بعضی نفران این برنامه من چی باشد اینقدر پسند نماید، میگه که مثلا درباره ماده داریم ما چیکار میزنه چرت میزنه، لیکن من چون حساب میکنم که این ضرور است. باید درباره حقوق خود درباره ماده هم کم کم مردم معلومات پیدا کنن. خب ماده 17 کانستیتوسیون جمهوری تاجیکستان همه در نزد قانون و سود برابرند، همه باید برابر باشد. خب و
мансабдор бошад, хов, писари фалонӣ бошад, касе бошад набошад, суд, прокурор ҳама дар назди қонун мо баробар ҳастем. хуб, давлат ба ҳар кас қатъи назар аз миллаташ, аз наҷодаш, аз ҷинс, забон ва эътиқоди диниш, мавқеи сиёсӣ, вазъи иҷтимоӣ, таҳсил ва молу мулки ҳуқуқӣ, озодиҳоро кафолат медиҳад. хуб, инҷо ҳам назар кунед. дар ин модда гуфта шуд новобаста аз ҳеҷ чиз, наҷот, забон, давлат бояд кафолат диҳад, ҳуқуқи озодиҳои онҳоро кафолат диҳад. лекин инро ҳам мутаассифона мушоҳида карда наметавонем. хуб, акнун инҷо ман боз як навори дигар ҳаст. Ман якчиро нишон медиҳам, пасон як дақиқа. камтар мушкил аст. як дақиқа. ҳозир як наворо мемонад. Пас аз чунин рафторҳо чӣ тавр метавонем патриотизми мардумро, ватандӯстиро бедор кунем, дар ҳолате ки дар айни ҳол ҳаво хеле сард аст дар Тоҷикистон. дар ҳавои сард барқ мардум надорад ва як чизи дигарро бибинем ки инро бибинем. ин бечора занҳо мушкилиш ҳами ки хеле барф буборайне хеле борон боша хеле камтар дар берун ки ҳастем камтар вай мешем агар не дигар ҳеҷ вай нест ҳанчале дар хона кор мекунем сол анҷамамоте. ин зан 8 сол аст ки роҳрӯбӣ мекунад. мегӯяд рӯзҳои аввали кор барояшон дар хиёбонҳо осон набуд. ҳоло одат кардааст. шар мекардем ки мақсад мо мусор мегирем, мусор мечинем, зо мекашидем ва оста одат кардем. моз дигар парво надорем. ака намедонам дар умон ҳеч ка ҳечи намегам. агар ай пас монаган бахши умдаи занҳои роҳрӯб аз хонаводаҳои камбиз. ин наворо аксарият мумкин тамошо кардагӣ бошед. Навори радиои озодӣ аст. Ман истифода мебарам баъзан аз наворҳои радиои озодӣ, аз материалҳои радиои озодӣ истифода мебарам. воқеан ҳам журналистҳо, рӯзноманигорон хеле дар ин радиои озодӣ хуб кор мекунанд. вазифаи худро хуб. хуб, инро бибинед. Занҳои бечора дар ҳавои сард ман мушоҳида кардам, маҳз дар Тоҷикистон, дар қирғизистонро намедонам, гуфта наметавонам. занҳо кӯчуреб ҳастанд, бардошти онҳо ҳаст. барф, ҳаво сард ҳаст, барқ нест. як чиро бибинед, даже дар ҳамин Тоҷикистон таҷҳизот пайдо карда наметавонанд барои тоза кардани барф. бечора занҳое ки дар ин ҷо фаъолият мекунанд, аксарият аз оилаҳои камбизоат ҳастанд. худи ҳамин зан ҳам гуфта истодааст, аз оилаҳои камбизоат ҳастанд. дар он аз мобайни чандин соли охир нахуд мо пайдо карда наметавонем, харидорӣ карда наметавонистем таҷҳизотҳо барои рӯфтан, тоза кардани кӯча, биёбонҳо. надорем мо таҷҳизотҳо. оиди кадом ҳисси ватандӯстӣ? агар ба ҳамин занҳо муяссар мегардид, ҳисси ватандӯстии инҳо шояд бештар мешуд, бисёртар мешуд. як ахборе ки ман ҳамирӯз пайдо кардам, ахборе ки дар Полша манзарат як зани ҷавон лағжида меафтад дар роҳгард, пиёдагард, дар роҳгард лағжида барф бештар моҳи декабр боридагӣ буд. хеле барфи бисёр не дар Тоҷикистон чунин набуд, барф боридагӣ буд ва дар ҳамон роҳи пиёдагард лағжида меафтад ва имрӯз бошад ба он нафар 80 000 злоти, ин пули хеле калон мешавад, ба пули тоҷикӣ ман нагардондам, компенсатсия доданд. барои чи? аз сабаби он ки тоза карда нашудагӣ буд ҳамон роҳгарди пиёдагард тоза кардан ва ин зан лағжид афтид, яъне ки ягон ҷароҳат гирифт, компенсатсия. дар Тоҷикистони мо ман оиди ин таоман ҳарф зада наметавонам, мутаассифона. барномаи ман кӯтоҳтар мешавад, камтар оиди қонун, моддаҳои конститутсия ман инҷо гуфта гузаштам. барномаро кӯтоҳтар мекунем ва камтар оиди камбудиҳо гам мезанам, аз фурсат истифода бурда. инро бибинед. дар давлате ки ватандӯст патриотизмаш хеле бисёр бошад, ҳисси ватандӯстӣ бисёр бошад,
аз ин давлат мардум намегурезанд. Мешавад ба муҳоҷират рафта омадан, яъне ки лекин аксарият аз ин давлат гурехта истоданд. ҳисси ватандӯстӣ дар куҷост? Барои чӣ чунин шуда истодааст? Ба ин саволҳо хеле баҳсангез аст. Дар 9 моҳи соли гузашта, соли 2022, танҳо ба Русия 119 000 шаҳрванди Тоҷикистон шаҳрванди Русияро гирифтанд. Аз Тоҷикистон, аз давлати обод ки ягон муаммо надоранд. ҳисси ватандӯстӣ. Новобаста аз он ки дар Русия ҷанг рафт, байни Русия ва Украина ҷанг рафта истояд. Шароити иқтисодии Русия дар айни ҳол хуб нест. Лекин новобаста ба ҳамаи ин, бар замин 119 000 ба шаҳрвандӣ гирифтан тайёр ҳастанд, яъне тайёр ҳастанд ба гурехтан аз онҳо. Пас як навори дигарро мушоҳида карда будам, дидам, ҳамагон дид, духтарак, занаки зани ҷавон Сайёра Дӯстиева рӯзи 4 январи ҳамин сол ҳамчун ошпаз кор мекардааст, дар қаҳвахонаи Хинкали Тбилиси кор мекард ва ин нафар дар муноқиша, дар ҷанҷол байни раисаш бошад, марди грузинро бо се корд мезанаду ва дар натиҷа он мард ҳалокат меёбад. Хеле хуб шуд, ки ман рости гап умедвор набудам, ки Раҳим Рамзонзода ва имрӯз хондам Додситони Кул онҳо нота навистанд, яъне ки муроҷиат карданд, ки парвандаро одилона дида баромада шавад. Хуб, ин хеле хуб аст, аз тарафи онҳо тарафдорӣ мекунам, кори хуб карден. Лекин биёем назар мекунем ба Тоҷикистон. Барои чӣ мо ин ду шахсияти калидӣ дар ҳақиқат нота навистанд, пешниҳод карданд, ки қазияи ҳамин занро дида бароянд. Барои чӣ ҳамин зан муҳоҷир шуд? Чӣ маҷбур кард, ки ҳамин зан ватани худро партофта, хонаи дари худро партофта дар Русия кор фаъолият мекард? Барои чӣ занҳоро шумо барнамегардонед? ҳолу аҳволи занҳое, ки дар Русия кор мекунанд, хеле вазбин аст. Воқеан ҳам вазбин аст дар он ҷо. Талаб мекунем, ки мо дар тибқи талаботи қонунӣ одилона дида баромада шавад. Ин состояние эффекта бояд ба назар гиранд, дида баромада шавад. Ин худмуҳофизӣ кардааст. Хуб, барои чӣ мо парвандаҳоро одилона дар Тоҷикистон дида намебароем? Барои чӣ аз онҳо назорат намекунем? Ин парвандае, ки ҷавони дигарро дар Кӯлоб куштагӣ будам, ман барномаам пеш аз ин кардагӣ будам. Чӣ шуд айни ҳол? Ман агар хато накунам, ҳамагӣ бо як модда парванда оғоз кардагӣ ҳастанд, 2 нафарро озод кардагиам аз рӯи набаромадан аз ҷои зист ва 1 нафарро боздошт кардаам. Дар ҳоле ки он ҷо шояд бисёртар буданд. Интар бошад, ку одилона дида баромадани парвандаҳо дар худи ватани мо, дар худи давлати мо? Барои чӣ одилона парвандаҳо дида баромада намешавад? Оиди кадом қонунҳои бунав гап мезанем? ин воқеан ҳам ҷои нигаронкунанда аст, ҷои ҳам шармовар аст. Модоме ки дар давлати худ парвандаҳо тибқи талаботи қонун ва одилона дида баромада намешаванд. Судяҳои мо мустақил нестанд. Адвокатҳои мо фаъолияти худро иҷро карда наметавонанд. Парвандаҳое, ки камтар ба чӣ дорад, сиёсӣ дорад, рабти сиёсӣ дорад, умуман намегиранд чунин парвандаҳоро. Метарсанд, аз ҳаёти худ метарсанд, фарзанд доранд, оила доранд, метарсанд, ки паси панҷара равон накунанд онҳоро, ё ки фирор накунанд аз давлат. Воқеан ҳам онҳо фаъолияти худро бурда наметавонанд. Ё ин ки бармегардим ба мардуми Бадахшон Помире, ки дастгир карданд, кадоми онҳо адвокат дошт? Кадом адвокат аз ҳуқуқи онҳо ҳимоя мекард? Аксарият бе адвокат, бе иштироки адвокат парвандаҳо дида баромада шудагӣ буд. Ин барои ягон кас махфӣ нест, инро ҳамагон медонанд. Аз чашми ягон кас шумо пинҳонам карда наметавонед, ки не, дар он ҷо адвокат иштирок кардагӣ буд. Адвокат ҳуқуқу манфиатҳои онҳоро дар рафти тафтишот ва дар мурофиаи судӣ ҳимоя мекард. Чунин дар куҷо адолати судӣ? Барои чӣ одилона дида баромада нашуд дар ин ҳолатҳо? Ин ҳам savol ҳаст, зери savol ҳаст, баҳснок аст. Як чиз дигарро назар мекунем. Пас адвокати Абдуллои Ғурбатӣ, ҳамин ҳам
ки ба ӯ 7 моҳ аз озодӣ маҳрум карданд. адвокаташ Абдураҳмон Шарипов буд, аз ҳимояи ҳуқуқи ӯ даст кашид. барои навистани ариза, шикоятҳои дигар бурданд. барои чӣ даст кашид? Ба болои ӯ фишор буд? ё ин ки пайса пайдо карда натавонист? албатта фаҳмо аз шароити айни ҳол, шароити зану фарзандони ин нафарон журналистон. далери Эмомалиро қазияшро дида баромада будем. яъне ки санаи 9 январ аз ҳимояи ӯ даст кашид барои шикоят овардан. пештар бо дар дораи лоиҳаи ройгон хизмат мекардааст, баъдан ки тамом шуд, ӯ дигар наметавонад. ин чӣ сабаб аст? пайдо карда наметавонад ягон адвокат нест ки парвандаашро бигирад. дар иттифоқи адвокатҳо ройгон иштирок карда метавонанд. аз он ҷо наметавонистанд ки ҷаноби Нуриддин Саидбеков ягон адвокатро ройгон вазифадор кунад ки шикоятҳоашро нависанд. камбуди гӯем мо камбуди хеле бисёр аст. оиди камбудӣ гап занем, оиди ватандӯстӣ гап занем, беҳбудиш гап занем, камбудиш гап занем. барои чӣ нафароне ки оиди камбудӣ гап зад, ба онҳо ҷурми экстремизм ё ин ки вайрон кардани сохти конститутсионӣ ва дигар моддаҳоро ба гарданаш мезанем? пас чӣ тавр мо тарбияи ватандӯстӣ, патриотизмро бедор кунем дар мардум, дар ҳолате ки мо ин қадар камбудӣ бисёр дорем? ин яке гуфта мешавад як шохае ҳаст. ҳамагӣ ман як қатрае аз дайро гуфта истодаам ва он моддаҳое ки низ ба шумо гуфта гузаштам, ин ҳам ҳамагӣ як қатра буд. 100 модда дорем. ҳамин 100 моддае ки дар конститутсия ҳаст, аҳамияти ин бисёраш оиди ватандӯстӣ, ҳифз ҳуқуқи шаҳрвандони Тоҷикистон ҳаст. ҳамаш дар конститутсия омадагӣ аст. пас ватандӯстиро мо маҷбур карда метавонем ки ватанро дӯст бидор. ватандӯстӣ, дӯст доштани ватан ин маҷбурӣ аст. ин маҷбур карда намешавад. ба дили кас инро маҷбур дохта намешавад. бо баровардани чунин қонун, бо таъин намудани ҷазо, яъне ки ту агар ватанро дӯст надоштӣ, ба ту ҷазо дода мешавад, ё ин ки ҷарима ё бо ягон чизи дигар. ман намедонам чӣ хел ҷазо пешбинӣ карда мешавад. чӣ тавр фаҳмидан мумкин аст? хуб, пештар чунин қонунро дар Хитой буд, дар Русия, баъдан ба фикрам дар Белоруссия дар мактаб чунин қонун ҷорӣ карда буданд. ягон натиҷа додагӣ буд? ба фикри ман натиҷа надодагӣ аст. аз рӯи назар кардани ман натиҷаашро надидам. ман гуфта баромадам пеш аз ман аслан пас аз баромадани ягон мавзӯъ барнома тез омода намекунам. ман аввал мебинам, назорат мекунам, мебинам фикри мардумро мехонам, мардум чӣ назар доранд, чӣ мегӯянд, аз тарафи ҳукумат чӣ назар доранд, чӣ мегӯянд. пас аз чанд муддат баъд ман барномаи худро чӣ мекунам, омода мекунам, пешкаш мекунам. он чизе ки бисёраш гуфта нашудааст, ман хай кӯшиш мекунам камтар афзунӣ дозам ва фикри назари худро баён намоям. чун ман ҳам шаҳрванди Тоҷикистон ҳастам, ҳоле аз шаҳрвандӣ берун нашуда ҳастам, гарчанде ки берун аз ватан истиқомат карда истода бошам, лекин умедворам аст ягон рӯз бармегардем ва ҳатто ман душаҳрвандӣ надорам. барои ин 100% ҳуқуқ дорам. хуб, гуфта гузаштам, нафар омодааст, як нафар. илтимос, агар ҳамин вориди барнома шудани бошаед, ҳамватанони азиз, ақаллан номи фамилияи худро хуб нависед, ки ман хонда тавонам ва қабул кунам. ва он чизе ки шумо менависед номи фамилиятон, ман қабул намекунам чунинро. маъзарат мехоҳам. вориди барнома шудани бошед, агар номи фамилияи худро дафъаи гузаштам ҳамин чунин шудагӣ буд. як ду нафар омад, ким чӣ хел. зеро ман аз ин пештар дар як барнома қабул карда будам, дар он ҷо фаҳшу фасодро нишон доданд, барои ҳамин намехоҳам қабул кардам. мехоҳед вориди барнома шавед, лутфан ному насаби худро, чеҳратонро нишон надиҳед, ҳам ақаллан ному насаби худро чӣ кунед, нависед, ки ман фаҳмидатонам. барои ман қабул карда наметавонам. ба фикрам ки он чизе ки ман фикр доштам ва он чизе ки дар доираи қонун буд, ман гуфта гузаштам. як чи дигар аз хотирам биромад, ҳозир мехостам ҳаминро
дар охири барнома гӯям баъд ҷамъбандӣ кунам барномаро. Касе ворид шуд бо номунасиби худ ва фақат дар доираи мавзӯъ бе таҳқир, бе дашном кӯшиш кунед гап задан. Ман фикри назари шуморо кӯтоҳ мегирам. Агар не, барномаро ҷамъбаст мекунем. ҳафтаи гузашта бо як навори ман пайгир ҳама тамошо кард, ба фикрам на танҳо ман, оиди як блогери дигар ки Барадати Ҷ мегӯян. Аслан оиди ҳамин нафар ман мехостам камтар фикру назари худро гуфта гузарам. Ман аслан канали ин одамро тамошо намекунам, барномаҳоашам тамошо. Барои ман ин ягон таваҷҷӯҳ надорам ба ин нафар. Ва як чие ки партофтагӣ буд, ҳаминаш таваҷҷӯҳи манро ҷалб кард. Инро бубинед, ҳамин инсон аз дохили ватан, аз дохили айни ҳол дар дохили ватан аст, озодона баён кард ки модари занеро ки маҳкам карда буданд, 7 солаш дода буданд, хато накунам, модари Абдураҳмон Нолиное. Ман ба Абдураҳмон Нолиное ягон чи кордор нестам ва бисёр вақт тарафдори фикру назарҳои ӯ нестам. Лекин гап дар ин ҷо меравад ки нисбати ҳамин модарро ин гуфт ки ин нафарро таҷовуз карда истодаанд, таҷовуз мекунанд ва ҳамагон медонанд ки дар он ҷо чӣ кор мекунанд. Пайи ҳамин занро таҷовуз карда истодаанд, яъне ки дар маҳбасхонаи занона. Хоб, ин нафар фикру назари худро гуфт. Чӣ тавр мешавад? Биёен боз бармегардем ба ҳисси ватандӯстӣ, ба қонун. Модоме ки ин нафар ошкоро гуфта истодааст, яъне ки дар ин ҷо нафароне ки дар ҳамун маҳбас кору фаъолият мекунанд, нафароне ки дар СИЗО кору фаъолият мекунанд, ба таҷовузи занон даст доранд. Яъне ки махсусан ба таҷовузи ҳамин зан даст дорад. Ин чӣ хел мегӯям ба забони рус, уверенно гуфта истодааст ки таҷовуз карда, яъне ки модари ту аз он ҷо фоҳиша шуда мебарояд. Чӣ тавр ин нафар ба худ чунин ваколатро гирифт ва чунин ҳарфҳоро гуфт нисбати зан. Яъне ки чанд нафар дар айни ҳол занҳо дар маҳбас ҳастанд, дар СИЗО ҳастанд, ҳар як нафари онҳоро таҷовуз кардаги ҳастанд. Ҳар як нафари онҳо аз маҳбасхонаҳо барое ки ба ҷои он ки ислоҳ шуда бароянд. Ҳолое ки ман медонам ки аз маҳбас ислоҳ шуда баромадани инсон хеле шанси кам доранд. Баръакс онҳо аз он ҷо бисёр чӣ ёд мегиранд ва ғазабӣ мешаванд. Нафрати онҳо зидди ватан бисёртар мешавад. Нафароне киро маҳкам кардагиянд бегуноҳ. Аксарияти мардуме ки маҳкам карданд солҳои охир гуноҳашонро тасдиқ кардагӣ нестанд. Айби онҳоро пурра бо далел фактҳо тасдиқ карда тавонистагӣ нестанд. Яъне барои чӣ нисбати ин шахс то ҳол як ҳафта гузашт, агар хато накунам, ягон чора дида нашудагӣ аст. Модоме ки ӯ ошкоро гуфта истодааст ки яъне ки таҷовузгар ҳастанд кормандони ҳифзи ҳуқуқи дар он ҷоҳо кор мекунанд, ягон навор пахш нашудааст. Барои чӣ ин нафар дар пеши мардум, маҳз дар пеши ҳамин зане ки таҷовуз кардагӣ аст, гӯё ки аз рӯи гуфти ҳамин инсон уверенно гуфта истодааст ки таҷовуз кардагӣ ҳастанд, ягон навор пахш карда нашуд аз тарафи мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ. Чаро? Барои чӣ дигар нафаронро мебуранд, тобут тазаллум мекунанд, лекин ин нафар бошад беҷазо мондааст? Ман имрӯз талаб мекунам аз шумо нисбати ин нафар ё ин ки тасдиқ кунад бегуноҳиашро, ё ин ки тасдиқ кунад, ё ин ки гап занад, гӯяд ки хато кардагӣ аст, лекин ин ҳам фоида надорад, зеро аллакай ӯ гуфт айбдор кард коргарони ҳифзи ҳуқуқи дар он ҷо кор фаъолият мекунанд ки таҷовузгар ҳастанд, таҷовуз мекунанд, занҳо таҷовуз мешаванд дар он ҷо, яъне ки аксарияти занҳо аз он ҷо мебарояд фоҳиша. Хуб, ба суханҳои худ ҷавоб дода метавонад ҳамин нафар? Чаро аз ин нафар талаб накарданд? Барои чӣ навораш пас аз як рӯз навор мебароред шумо? Кормандони ҳифзи ҳуқуқ, МВД, вазорати корҳои дохила. Ягон ҷиноят содир накарда навор мекунед ки ами фалончи тобут тазалло, ё ин ки ба 15 рӯз маҳкама мекунед, ё ин ки ҷарима мекунед. Ин одамро барои чӣ ягон навор накардем? Барои чӣ ҳадди ақал аз ҳамон зане ки нисбаташ гуфт ки ягон чӣ набаромад, нагуфт ки ӯ ки нисбати ман таҷовуз нашудааст? Пас мо оиди кадом адолат гап мезанем? Оиди кадом ватандӯстӣ гап мезанем? Оиди кадом қонун гап мезанем, ҳарф мезанем? Модоме ки чунин нафарон
истиқомат доранд, чунин нафарон ошкоро баён мекунанд, зеро инҳо барои худ устувор ҳастанд. Инҳо медонанд, ки ягон ҷазо намегиранд. Барои чӣ? Шояд яъне ҳамкор ҳастанд. Аз худ бо онҳо ҳамкорӣ мекунанд ва уверена ҳастанд, ки нисбати инҳо ҳеҷ чӣ карда намешавад. 138 модда, яъне ки нафароне ки таҷовуз кардаанд, кодекси ҷинояти 138 барои таҷовуз пешбинӣ карда шудааст. Ё ин ки барои ин тасдиқ кунен, ин масъаларо дида бароен кормандони ҳифзи ҳуқуқ, дида ҳатман ин масъаларо дида бароен ва ягон баёнот диҳен оиди ин масъала. ошкоро айбдор карда истодааст, ки ба чунин корҳо даст мезанед. Воқеан ҳам шояд чунин корҳо шуда ки бошад. Ман бедалил, бефакт гуфта наметавонам нисбати фалон кас фалон чӣ шудааст, зеро ман далил надорам. Агар шуда бошад, нисбати он шахсоне ки таҷовуз кардагӣ ҳастанд, бо моддаи 138 Кодекси ҷинояти Ҷумҳурии Тоҷикистон парванда оғоз намоед ва дида бароен тибқи талаботи қонун, одилона, чӣ тавре ки гуфта истодаем. Агар ҳақиқат, адолат дар Тоҷикистон воқеан ҳам бошад, ё ин ки дар даруни кавичка аст адолат, ҳақиқат. Воқеан чунин ҳаст. Хуб, дӯсто, бен вақти ҳар яктаи мо воқеан ҳам вақт тез мегузарад. Ман қадр мекунам вақти ҳар яктаи шуморо. Бештар шояд ман барномаҳоро дури дароз мекардам, фикр намекардам, лекин дар ҳақиқат вақт тез мегузарад ва ман қадр мекунам вақти ҳар яктаи сарф кардаи шуморо. Ба шумо ташаккур мекунам, ки вақти касе пайгирӣ карда тамошо карда истодааст, вақти худро дариғ надошта барномаи манро тамошо карда истодаед. Ва аз ин баъд кӯшиш мекунем барномаеро кӯтоҳ, по факту далел кати суҳбат кунем. Дар доираи барнома гапҳои сафсада, беҳуда гап назанем, чунки вақт қимат аст. Вақт барои ҳар як нафаро қимат аст ва чунин тавсеяро ман низ ба дигар нафарон ҳам медодам, ки эфир мекунанд, бисёр вақт мебуранд мухолифон дигар ба забони русӣ мешавад вада. Гапи беҳуда бисёр зарур надорад. Ман ҳам намехоҳам гапи беҳуда занам ва вақти шуморо гирам. Хайр дӯсто, то охирӣ, то барномаи оянда. Ман ваъда намедиҳам, ки ҳар ҳафта ман барнома пешниҳод мекунам. Касе кай вақт шуд, ман барнома пешниҳод мекунам ва дар доираи қонун суҳбат мекунам ҳамроҳи шумо, ё ин ки фикру назарҳои худро баён мекунам. Ташаккур ба шумо барои вақти худро дариғ надошта тамошо кардагиатон ва ба касе писанд омад, касе мехоҳад аз ҳуқуқҳои худ хабардор шавад, метавонен обуна шавен. Агар нахоҳен, марҳамат, метавонен не. Хуб, дар паноҳи худованд бошен. Шуморо ба худованд, ҳар яке шуморо ба худованд супурдам ва худамро низ ба худованд супурдам. Зинда бошен.